акнун ҳамасола дар тоҷикистони бештосо ба хотири боз ҳам бештар ба омӯзиши илмҳои риёзиву дақиқ ва табиӣ ҷалб кардани наврасону ҷавонон, олимону муҳаққиқон ва устодону омӯзгорон таҳти унвони илм, фуруғи маърифат озмуни ҷумҳуриявӣ дор мегардад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ироаи паём ба Маҷлиси олӣ изҳор доштанд, ки дар озмуни навбатӣ истеъдодҳои наврасу ҷавон донишу маҳорат санҷида дар оянда барои пешрафти илмҳои риёзиву дақиқ ва табиӣ нақши арзишманд мегузоранд. гузориши омода намудаи ҳамкори мо фарогири ҳамин матлаб аст. баргузории озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат бо дастгирии ҳукумати мамлакат сафи донишомӯзони фанҳои дақиқ, риёзӣ ва табииро бештар менамояд. ҳамчунин наврасону ҷавонон, олимону муҳаққиқонро водор месозад, ки дар солҳои 2020-2040 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои риёзӣ, дақиқ ва табиӣ дар соҳаи илму маориф саҳм гузоранд. озмуни мазкур ба монанди озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст, тамоми қишри ҷомеаро фаро гирифта ба ҳамоиши анъанавӣ табдил мегардад. зеро пешравии ҷаҳони имрӯза аз ҷавонони китобдӯст ва донандаи илмҳои риёзӣ, дақиқ ва табиӣ вобастагӣ дорад. тамоми дастовардҳои илмӣ, илмҳои дақиқ дар озмун мавриди омӯзиши санҷишҳо қарор дода мешавад. дар ҳақиқат барои рушд ёфтани тамоми соҳаҳои ҳаёти ҷамъиятӣ дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон мо таваҷҷӯҳи бештар бояд бар илмҳои дақиқ кунем, чунки дастовардҳои бештар дар соҳаи иқтисодиёт, иҷтимоиёт ва фарҳанг аксаран вақтҳо ба воситаи илмҳои дақиқ ба даст меоянд. ин дастгириҳои ҳукумати мамлакат буд, ки ҷавонони фаъоли дар озмуни фуруғи субҳи донои китоб аз ширкат варзида, рӯҳбаланд гардида, акнун талоши иштирок дар озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифатро доранд. طول 2 سال است که من در آزمون جمهوری فروغ صبح دانایی کتاب است اشتراک می‌ورزم و سزاوار جای اول طول 2 سال از نامیناسیون ادبیات جهان می‌گردم. این آزمون ها برای ما جوانان امکانات خوب می‌باشد که خود را معرفی نماییم. در پیام نوبتی خود پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان یک آزمون دیگر را پیشنهاد نمودند که با نام علم فروغ معرفت است و من می‌خواهم در این آزمون شرکت ورزیده دانش خود را معرفی نمایم. این گونه آزمون برای رشد علم کشور تاثیرش را میرساند. وظیفه ما جوانان این است که ما سهم خود را به رشد علم گذاریم و تاجیکستان را در عرصه بین المللی معرفی نمایم. غالبان این گونه آزمون ها با مؤسسه‌های تحصیلاتی عالی بدون امتحان قبول گردیده برای هوسمندگردانی مادی و معنوی آموزگاران و پدر و مادران آنها تدبیرهای علاوه‌ای اندیشیده می‌شوند. یک چند روز قبل اعلان گردیده شده بود در آن آزمون که لایحه‌های اینواسیونی پیشنهاد گشتن اشتراک ورزیدم و با لایحه خود که دایر به 3D گالوگرام یا اینکه تکنولوژی‌های نوین سه‌چنکه نامگذاری دارند با این لایحه اشتراک کردم و سزاوار جای اول گشتم. نام آزمون این لایحه‌های اینواسیونی اسپیرانتان، دانشجویان و آموزگاران دانشگاه ملی بود. امروز که ما جوانان صاحب استقلال کشور تمام امکانات‌ها را دارا هستیم و ما را باعث می‌آید که تا ما از این امکانات‌ها استفاده کرده سهم برای آینده وطن خویش گذاریم. در زمان کنونی برای رشد فن‌های دقیق در کشور و آمادگی خوب اشتراکچیان برای آزمون‌های سطح جمهوریوی و بین‌المللی اینچنین تشکیل و برگزاری آنها در سطح بلند تمامی شرایط فراهم آورده شده است. در زمان معاصر که رشد با صورت تکنولوژی ادامه دارد، تنها با نیروی ذهنی و نوآوری در ساحه علم و تکنیک ما می‌توانیم همقدم جامعه جهانی باشیم. اشتراک در آزمون‌های سطح جمهوریوی به مانند علم، فروغ معرفت، فروغ صبح دانایی کتاب است. تاجیکستان وطنی عزیز من و امثال اینها زمینه مساعد برای قدم به پیش گذاشتن و معرفی شدن هر شخص در جامعه می باشد. اداره برنامه‌های صبح تاجیکستان بخشیده به روز مادر سفره سخن ناب و هنر والا را تحت عنوان آفتاب مهر اعلان می‌نماید. ҳаводорон аз рӯи 4 номгӯи арзи меҳр ба модар метавонанд иштирок намоянд: қироати шеър, эҷоди шеър, тарона ва суруд. муҳтавои номгӯи матолиб бояд васфи зан-модар, мақоми зан дар даврони соҳибистиқлолӣ ва рисолати модарро дар ҳаёт таҷассум намоянд. ҳаводорони аз синни 18 то 40 сола метавонанд суфраи офтоби меҳрро бо хушзавқию истеъдоди нодири худ зиннат бахшанд.
озмун 8 марти соли ҷорӣ ҷамъбаст гардида ғолибон бо тӯҳфаҳои арзишманд, қадршиносӣ ва тариқи барномаи субҳи тоҷикистон муаррифӣ мешаванд. иштирок дар озмун аз ҳисоби қишраҳои ҷомеа озод аст. суроға, кӯчаи беҳзод 7А, телевизиони тоҷикистон. телефон барои тамос 221 75 36 909 49 17 48. модар чӣ калимаи зебо ва муқаддасест. вақте ин калимаро ба забон меорем, пеши назарамон шахсе намудор мешавад ки аз чашмони ӯ нур меборад ва ин нурбориданҳо ба мо роҳи дурусти ояндаро нишон медиҳад. модар фариштаи рӯи замин аст. маҳз шоир ин калимаҳоро чунин тасвир кардааст. модар фаришта буд, фақат болу пар надошт. шояд ки дошт болу пар, аммо худ хабар надошт. сиёсати бунёдкоронаи роҳбарияти ҳукумати мамлакат ба рушду пешрафт ва шукуфои ватани азизамон нигаронида шудааст. дар ин радиф дар ноҳияи Темурмалик раванди ободкориву созандагиҳо бо маром идома доранд. бо қарори роҳбарияти мамлакат дар марҳилаи нави созандагиҳо дар ҳудуди ноҳияи Темурмалик дар қатори дигар иншооти кориву маишӣ ва фарҳангиву фароғатӣ бояд беш аз 17 майдончаи дигари варзишӣ бунёд карда шавад. майдончаҳои варзишӣ қабл аз ҳама ба мақсади оммавӣ гардонидани варзиш, роҳ овардани ҷавонон ба намудҳои гуногуни варзиш, гузашта аз ин бо ороишоти иловагӣ гирду атрофи майдончаҳо барои фароғату дилхушии шаҳрвандон бунёд гардида, дар баробари ин ба ҳусни ноҳия зебоии дигар зам менамояд. дар ҷамоати Таномчӣ бо иқдоми соҳибкорон як майдончаи варзишӣ бо тамоми шароитҳои муосир сохта мавриди истифода қарор дода шуд. мо варзишгарон метавонем дар ин майдончаи варзишӣ ба машқи бадан машғул шавем. ҳамаи ин заҳматҳову созандагиҳо ба хотири фароҳам овардани зиндагии шоистаи сокинони ноҳияи Темурмалик равона шудааст. ҷавобан ба ин ғамхориҳову таваҷҷӯҳи нек шаҳрвандонро низ мебояд дар нигоҳубин ва тозаву озода нигоҳ доштани майдончаҳои варзишӣ ва дигар мавзеъҳои ноҳия масъулият дошта бошанд ва кӯшиш намоянд ки онро ҳамчун молу ашёи хонаи худ истифода баранд. чӣ тавре ки пешвои миллат зимни суханрониҳояшон борҳо таъкид намуданд, ояндаи давлату миллат дар дасти ҷавонону наврасон аст. аз ин рӯ таваҷҷӯҳи пайваста зоҳир намуданд ба ин қишри фаъоли ҷомеа, ин ғамхорӣ ба фардои миллату давлат мебошад. рӯи кор овардани ташаббусҳои муассири созанда ҷиҳати инкишофи кӯдакону наврасон метавонад ояндаи ҷомеаро равшану муайян намояд. бар он боварем ки наврасони мо тамоми кӯшишҳои худро баҳри донишандӯзӣ, касбу ҳунаромӯзӣ ва фаро гирифтани технологияву забонҳои хориҷӣ равона месозанд ва ояндаи дурахшони миллатро сарбаландона таъмин менамоянд. хотирнишон бояд кард ки ҳамаи ин дастовардҳо ва муваффақиятҳо самараи соҳиби истиқлолӣ, сулҳу субот ва сиёсати созандаву бунёдгари асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. пас ҳар як шаҳрванди оқилу дурандеш бояд ба ин дастовардҳои волои миллат арҷ гузорад ва кӯшиш намояд ки дар гиромидошту пойдории ин арзишҳои калидӣ нақши муносиб дошта бошад. هر قدم بینازی آزاده چیده چیده با هر قدم بینازی آزاده چیده چیده خوش میخیرامی جانا احوالی ما ندیده عشق کی با تو دارم در خیلی عشق بازان عشق کی با تو دارم در خیلی عشق بازان مجنون بخواب دیده فرهاد نشنویده مجنون بخواب دیده فرهاد نشنویده دلی من مستی السته چی حیرت زدم چون ببینم نظر سروی خیرامانی تو را چون ببینم نظر سروی خیرامانی تو را تو مرا چون نفسی یعنی تو جان هستی مرا
نکنی مستی مستم نکنی خوش میرو آهسته بیرو میروم در قدمت پا نکنم راه خطا میروم در قدمت پا نکنم راه خطا تو مرا تو مرا چون نفسی یعنی تو جان هستی مرا جانی من یک نفس دور مرا زود بیا جانی من یک نفس دور مرا زود بیا ҷаҳони муосир бо таҳаввулоту дастовардҳои бузурги илмию эҷодии инсон ба пешрафту тараққиёти бештар ноил мегардад. инсон барои расидан ба дастовардҳои бузургу нодири илмию технологӣ, дастрасӣ ба иттилооти фаврӣ ва омори мушаххаси ҷаҳонӣ, иқтисоди рақамӣ, ҳукумати электронӣ ва рушди инфрасохтори коммуникатсионӣ пайваста дар пайи навоварӣ ва ихтироъкорӣ аст. илму дониш ва ташаббускорию нерӯи тавонои иҷодӣ инсонро дар зиндагӣ ҳамеша муваффақ мегардонад. бо кадом роҳҳо метавон ба дастовардҳои илмию технологӣ ва иҷодӣ ноил гардид? китоб ва дониш, илм ва навовариҳою ихтироот, омӯзиш ва аз худнамоии фанҳои табиӣ, дақиқ ва риёзӣ воситаи асосию боэътимоди таъмини пешрафту тараққиёти бештари давлат ва зиндагии шоистаи мардум. тадбирҳои саривақтӣ ва муассири давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон. эълони соли 2010 соли маориф ва фарҳанги техникӣ, солҳои 2020-2040 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф ва озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат. аз имконоту шароити мувофиқи омӯзишу аз худнамоии фанҳои табиӣ, дақиқ ва риёзӣ дар мамлакат самаранок истифода менамоем ва ҳамқадам бо ҷаҳони муосир мегардем. илму дониш дастовардҳои моро бештар ва сатҳи зиндагиамонро боз ҳам беҳтар мегардонад. озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат василаи пайвастан ба ҷаҳони муосир. барои беҳтар кардани сатҳи таълим солҳои 2020-2040 солҳои омӯзиш ва рушди фанҳои риёзӣ, дақиқ ва табиӣ дар соҳаи илму маориф эълон гардида, ҷиҳати татбиқи ин ташаббус аз ҷониби ҳукумати мамлакат нақшаи чорабиниҳо барои солҳои 2020-2025 қабул карда шуд. дар ин самт аз ҷониби Институти физикаю техникае ба номи Умарови Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон натиҷаҳои зиёде муаррифӣ шуданд, ки дар пешбурди соҳати гуногун заминаи мусоид фароҳам овардаанд. аз ҷониби як гурӯҳи устодони мо дар ҳамкорӣ бо ҷарроҳони институти гастроэнтерология солҳои тӯлонӣ аст ки таҷҳизотҳои нави криоҷарроҳӣ ихтироъ шуданд, ки аз чунин таҷҳизотҳои хориҷӣ на ин ки даҳҳо, шояд садҳо маротиба арзон бошанд. ва аз соли 2016 ин ҷониб тариқи ин таҷҳизот тақрибан 300 нафар беморон ҷарроҳӣ шуданд ва онҳо наҷот ёфтанд. асбобҳое ки мебинед дорои хунукии -196 градус мебошад то 1.5-2 сантиметр. мо метавонем ҷигарро ях кунонда ва ҷарроҳ ҳамон қисме ки ях карда мешавад ки ҳолати кристаллӣ аст, ҳамонро бурида мегирад ва боз ба воситаи ҳамин асбоб боз ҳам сатҳро сӯзонда маҳкам мекунад ки барои хунравӣ нашавад. баъдтар лозим омад ки асбобҳои дигаре тайёр кунем ки нитрогени меъёрро пур мекунем ва ба воситаи мана ҳамин шланг ба ин метавонем ҷо клапан аст то буд шудани нитроген аз термос системаи мо кор мекунад. беморое ки вазни аст 3 соат 4 соат зиёд давом мекунад ҷарроҳишон, мо ман ҳамин махсус боз приборҳо сохтем ки 5 литр метавонем 20 литр азотро ҷарроҳ ба ҳазур истифода бурда 2-3 ҷарроҳиро гузаронад. мана
ҳозир нишон медиҳад ки ин чӣ хел кор мекунад. ҷарроҳ ҷигарро ё ҳалқаро дар вақти ҷарроҳӣ ба ҳамин методонад ба намуди кристалли яъне ях кунонда вайро гиранд. яке аз бартарии ин кор ин намуди ҷарроҳӣ бо нитроген дар он аст ки дар вақти ҷарроҳӣ ба бемор хуни иловагӣ дода намешавад. ҷарроҳ қисми сиҳати ҷигарро хунук намекунад, фақат қисме ки онро аллакай бурида мепартояд. дар самти физикаи атмосфера низ кормандони ин муассиса корҳои илмиро ба анҷом расонида тадқиқот гузаронидаанд. барои кашфи соҳа коршиносон барномаҳои гуногунро пешниҳод намуданд ки ин талошҳои онҳо аз ҷониби ҳукумати мамлакат ба хубӣ пазируфта шуданд. ин чиз барои муаррифӣ намудани илми тоҷик дар арсаи ҷаҳонӣ нақши муҳим бозӣ карда метавонад, зеро он шароити табиие ки мо дорем барои мушоҳидаҳои астрономӣ, барои омӯзиши зарраҳои энергияҳои баланд хеле мувофиқ аст ва дар ҷаҳон хеле кам чунин минтақаҳое ҳастанд ки дар он ҷо астроиқлими хуб бошад. омӯзиши нурҳои кайҳонӣ таърихи кӯҳан дошта, дар натиҷаи тадқиқот маълумоти зарурӣ вобаста ба муҳити зист дастрас гардида, ҳангоми рух додани ҳар гуна ҳолатҳои табиӣ ва хавфи кайҳонӣ чораҳои заруриро метавон роҳандозӣ кард. соли 2020 боз як нафар олими соҳаи физикаи атмосфера ки дар институти мо фаъолият мебаранд ва солҳои охир ба як қатор дастовардҳои назаррас ноил гардиданд, бо мукофоти давлатии медали хизмати шоиста сарфароз гардонда шуданд. таҳқиқоти мо шурӯъ мешавад аз моделсозӣ кардани гузариши нурҳои кайҳонӣ аз атмосфера ва мо ин корро ҳамроҳи олимони рус дар донишгоҳи ба номи ломоносови шаҳри Москав оғоз намудем ва алон дар Тоҷикистон идома дода истодаем. ва маҳз ба хотири ҳамин корҳо имсол маро бо ҷоизаи академияи илмҳои Тоҷикистон барои олимони ҷавон қадрдонӣ намуд. кашфу ихтироот дар институти физикаю техника бо сурат идома ёфта, натиҷаҳои ба дастовардаи онҳо далели ҳамин гуфтаҳост. соли 2019 ду нафар олимони собиқадори институт бо мукофотҳои давлатии арбоби илм ва техника Тоҷикистон ва корманди шоистаи Тоҷикистон сарфароз гардонда шуданд ки инҳо устоди собиқадор доктори илмҳои физика и математика, профессор академики академияи илмҳо устод Саид Муҳаммад Однаев мебошанд ки бо унвони арбоби илм ва техника сазовор гардонда шуданд. барои он ки мо дар ҳақиқат ҳам ҳамаи илмҳои табиатшиносиро бисёр дода шавем, омӯзем, масалан ихтисосмандони доно пайдо кунем ва дар ҳам бахшҳои бунёдӣ ва ҳам бахшҳои масалан илмҳои амалӣ дар табиат, дар хоҷагии қишлоқ ин натиҷаҳо истифода бурда шаванд, бояд мо дар ҳама ҷо сатҳи омӯзиши ин фанҳоро бо мурури вақт албатта баробар карда тавонем. ба гурӯҳи ҷавононе ки дар ин ҷо фаъолият карда истоданд муяссар гардид ки аз ҳисоби хароҷоти худ ҳар гуна тайёраҳои бесарнишинро созанд. такмили ин гуна лоиҳаҳо бешак дар рушди соҳа метавонад заминаи мусоидро фароҳам оварад. ин модел метавонад то баландии 4-5 километр парвоз кунад ва бо суръати гардиши он тақрибан 56 километр аст. боз беҳудаш дар он аст ки метавонад якбора якчанд амалиётҳоро иҷро кунад. аз он ҷумла навори аэрофото, ихтишоф, баъд аз он метавонад ки аз боло истода тамоми ҳолатҳое ки дар замин аст ба навор гирад ва боз баъзе ҳолатҳое ҳастанд ки дар ҳамон вақт дар ҳақиқат чӣ ҳодиса истодааст метавонад ки ба навор ба пуррагӣ гирад. маводе ки барои суистифода истифода бурда мешавад метавонад то 2.5 литр пурра омода карда шавад ва бо ҳамин маводи пурра метавонад ки дар масофаи қариб 100 километр равад бозгашта биёяд. барои ҳамин аз ин хотир ин бисёр дастгоҳи хуб аст ва чӣ хеле ки медиҳед қисми электроника он низ дар ин ҷо оварда шудааст ва дар ҳолати гузоштани дигар қисмҳои электроникӣ вазифаи дигарро иҷро мекунанд, боз дигар вазифаҳо низ истифода бурда амалиётро иҷро кардан дар ин ҳолат мумкин мебошад. ин яке аз моделҳои асаман нафтарин мебошад. имрӯзҳо ин гурӯҳ боз як
модели тамоман нав омода кардаги ҳастанд. Модел омода шудааст, яъне ки тамсила кардан ва ҳамон тамсиларо ҳозир дар ҳолати амалӣ кардан қарор доранд. Аҳамияташ пеш аз ҳама ихтишоф. ин метавонад ки шумо дар як марказ меистед, метавонед ки масофаи 4-5 километр ба ҳазур ихтишоф карда картаи атрофа омода кунед, тамоми ҳолатҳое ки дар поён чӣ ҳолатҳо аст ҳамаша ба навор гиред. бисёр хизматаш калон аст. ҳатто метавонад ки то 4-5 километр бора аз як ҷо ба ҷои дигар барад. баъд дар ҳолатҳои ҳарбӣ ҳам истифода бурдан мумкин аст. ин тайёраҳои бесарнишин як намунаи кори ҷавонони институти физикаю техника аст. намунаи дигар дастгоҳҳое ки онҳо ихтироъ карданд боз ҳам ҷолибтару дар зиндагии ҳамарӯза корбурдашон муҳим аст. намунае ки дар ин ҷо дар ҳамин гурӯҳи шӯъбаи конструкторӣ бунёд шудааст, ин мана чӣ хеле ки мебинед мультикоптер мебошад. дар ҳама ҷо шумо наз мебинед ки квадрокоптерҳо бисёр машҳур ҳастанд, лекин ин намуна бо дасти ҷавонҳои мо сохта шуданд ва ин номаш оптокоптер мебошад. яъне аз 8 коптер иборат аст. 1 2 3 4 5 6 инҷо 6 коптер. инҳо оптокоптерам кардаги ҳастанд. умуман ба гурӯҳи мультикоптерро дохил мешавад ва вазифаи онҳо низ аз ҳамон ихтишоф иборат мебошад, аз навор гирифтани сурат ва инчунин аэро суратҳо. метавонад то баландии 5-6 километр барояд парвоз кунад ва ҳамон наворҳоро аз боло истода замина пурра ба навор гирад. вазнаш тақрибан 1.5-2 килограмм аст ва чӣ хеле ки мебинед ба воситаи пулт ин идора карда мешавад, танзим карда мешавад ва он чизҳое ки дар ин ҷо оварда шудааст ин намуна аст ва дигар асбобе ки дар ин ҷо оварда шудааст ин асбоби додани нафаси сунъӣ мебошад ва ина мо боз нисбатан мукаммалтар кардем. ба ғайр аз нафасгирии сунъӣ вай метавонад ки миқдори оксигени бадана ҳисоб кунад, миқдори пулса ҳисоб кунад, набзи инсона ва инчунин фишору хона низ барои чен кардан ҳамин хел ҳолатҳое гирифта метавонад. самти дигари фаъолияти ин навоварон ихтирои робототехника аст. дар назар аст дар ҷумҳурӣ роботҳое сохта шаванд ки воқеан корбурдашон талаботи замон мебошад. ҳоло ба нақша гирифтем таъсис додани махфили робототехникаро. чизтаре ки мо медонем ҳоло дар тамоми ҷаҳон илми робототехника ҳатто ба барномаи таълимии донишгоҳҳо ворид шудааст. 10 декабри соли 2020 аз ҷониби шӯро оид ба ҳамкориҳо дар соҳаи илми фундаменталии кумитаи иҷроияи иттиҳоди давлатҳои мустақил ба институти физикаи техникаи ба номи Султон Умаров академияи илмҳои Тоҷикистон мақоми ташкилоти базавии иттиҳоди давлатҳои мустақил дар самти омоданамоии кадрҳои физикӣ техникӣ дода шуд. нишондодҳое ки то ин дам аз институт пешниҳод шуданд воқеан боиси дастгирианд. ҷавононе ки бо талошҳои пайваста дар соҳаи фанҳои дақиқ ва навоварӣ натиҷаҳои корашонро муаррифӣ кардаанд далели рушди соҳа дар кишвар аст. дар ин самт ба хотири боз ҳам бештар ба омӯзиши илмҳои риёзиву дақиқ ва табиӣ ҷалб кардани наврасону ҷавонон, олимону муҳаққиқон ва устодону омӯзгорон ҳамасола гузарондани озмуни ҷумҳуриявӣ зери унвони илм фуруғи маърифат айни муддаост. дар паёми навбатии худ қайд карданд ки ин озмун ҳар сол гузаронида мешавад ва ваъда карданд ки маблағҳои хеле зиёд ҳам ҷудо карда мешавад ва тамоми онҳое ки дар давраи ҷумҳуриявӣ иштирок мекунанд ба донишгоҳҳо беимтиҳон қабул карда мешаванд ва ҳатто падару модарон ва муаллимоне ки ин шогирдонро тарбияву омода намуданд онҳо низ соҳиби тӯҳфа мегарданд. ва ин чиз бояд барои рушду нумӯи илмҳои дақиқ ва табиатшиносӣ як заминаи муҳим бояд бошад. ва ҳамчунин эълон гардидани бисолаи омӯзиш ва рушди фанҳои дақиқу табиатшиносӣ дар соҳаи илму маориф бояд як шароити муҳимеро барои олимони ҷавон, барои мутахассисони ҷавон ба вуҷуд оварад ва онҳо тавонанд ки истеъдоди худро, донишу малакаи худро барои рушди ҷомеа сафарбар карда тавонанд, амалӣ карда тавонанд. яке аз иқдомҳои барои мо хеле ҳам наздик ин буд ки яъне ки эълон шуд оид ба баргузории озмуни илм фуруғи маърифат ки аслан гирем чунин озмунҳо ва махсусан ҳамин озмуне ки эълон шуд
дар ҷаҳони муосир бениҳоят саҳми яъне ки саҳми арзанда дорад ва яъне ки самараи ин озмун бисёр ҳам нек мешавад. ҳукумати кишвар пайваста барои дастгирии ҷавонону наврасон талош мекунад. ҳадафи роҳбарияти давлат низ аз баргузории ҳар гуна чорабиниҳо ва фароҳамории шароит баланд бардоштани сатҳи саводу маърифатнокии мардум ва дар навбати аввал тақвияти ҳисси миллӣ, ватандӯстиву ватанпарварӣ, ҳуввияти миллӣ, доираи донишу ҷавонбинии илмиву техникӣ ва рушди илмҳои дақиқу табиӣ дар кишвар мебошад. бинандагони гиромӣ, он чӣ ки дар ихтиёр доштем манзур вақт аст ва он чӣ ки дар кулвори барномаи субҳи тоҷикистон буд манзури шумо гардид. дар ин ҷо мерасем ба поёни барномаи субҳи тоҷикистон барои имрӯз. ҳамеша орзуи доимии мо ин саодати шумо, саломатии шумо, сарсабзии шумо аст.